ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардаем. шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо бароҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. роҳи сафед дӯстон. чемпиони вазни ним сабуки UFC Илия Топурия гуфт ки муҳориба зидди кадом ҷанговар барои ӯ орзу аст. рақиби орзумекардагии ман кист? ман хеле хурсанд мешудам агар ки дар октагон бо Ҳабиб Нурмагомедов меҷангидам. ӯ рекорди тоза 29-0 дорад ва ин рақамҳо барои ман хеле ҷалбкунанда аст. ҳамчунин ӯ таърихи хуб дорад. ман ӯро чемпиони арзанда ва бо эҳтиром мешуморам. оё ман ӯро шикаст дода метавонам ё не? 100% метавонам, гуфтааст Топурия. но гуфта намонад ки худи Илия Топурия низ ба монанди Ҳабиб рекорди тозаи бебоғ дорад ва айни замон ӯ яке аз ҷанговарони хатарнок ва дурахшонтарини UFC аст. ва чӣ гуна ки мебинем ӯ чӣ гуна пеш бурдани худро низ хуб медонад ки чӣ гӯяд ва оиди кӣ гап занад. айни замон Топурия муҳорибаи таъиншуда надорад ва маълум нест ки ӯ кай ба муҳорибаҳо бармегардад. чемпиони пешинаи UFC дар вазни миёна Исраил Адесаня гуфт ки бо Ҳамза Чимаев ҷангидан мехоҳад. биёед суханҳои изиро гӯш мекунем. ман хеле ҳайрон шудам ки чӣ гуна Чимаев Уитакерро шикаст дод. ин кори даҳшатовар буд ва баъди ин муҳориба ман бо ӯ хоҳиши ҷангиданро пайдо кардам. ин шахс дар ҳақиқат хеле ва хеле ҷанговари хуб аст, гуфтааст Адесаня. ва дӯстон бояд қайд кард ки Исраил Адесаняро муҳориба зидди Насруддин Имавов дар турнири Арабистони Саудӣ рӯзи 1 феврал интизор аст ва кӣ медонад, агар ки Адесаня ғолиб шавад, шояд ки зидди Чимаев ҷангад. топови ҷангвори вазни сабук UFC Бенил Дариуш оиди муҳорибааш зидди Ренато Майкано фикрҳои худро баён кард. биёед суханҳои Дариушро гӯш мекунем. ман хеле дар ҳаяҷонам ки ба ман чунин рақиб ба монанди Майкано доданд. ӯ чанд ғалабаи пайдарҳам дорад. ман намедонистам ки киро медиҳанд. ман занг зада муҳориба талаб кардам. вазифаи ман бо беҳтаринҳо дар ҷаҳон ҷангидан ва чемпион шудан аст. тамом. фикр мекунам ки дар ин муҳориба маро ҳаққони андердог мешуморанд, чунки ҳозир ман дар пастиюм, а Майкано бошад дар баландӣ аст. савол танҳо дар он аст ки кадом версияи ман ба ин муҳориба мебарояд, гуфтааст Дариуш. хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Бенил Дариуш ва Ренато Майкано рӯзи 19 январ дар турнири UFC 311 мегузарад, ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабук байни Ислам Махачев ва Арман Царукян хоҳад шуд ва Арман боварӣ дорад ки ӯ ягона ҷангваре ҳаст ки Махачевро манъ карда метавонад. ислам он гуна хуб нест чӣ гунае ки одамон фикр мекунанд. одамон ӯро шикастнопазир мешуморанд. мегӯянд ки ӯ гӯштини хеле сахт дорад. лекин ман ӯро ба замин афтонида тавонистам вақте ки ҳамагӣ 22 сола будам. якум ин аст ки ман гӯштин гирифта метавонам. дуюм ин аст ки ман ҷавон ва гуруснаам. ман ягон вақт дар дасти худ камарбандро гирифтагӣ нестам ва ин чиз ба ман илҳоми сахт мебахшад. ман қувваи хеле зиёд дорам ва ман боварӣ дорам ки ҳамон шахсе мешавам ки ӯро шикаст медиҳад, гуфтааст Царукян. ва дӯстон чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, ин муҳориба аллакай рӯзи 19 январ дар турнири UFC 311 баргузор мегардад ва ин реванши онҳо мешавад, ки яке аз деринтизортарин реваншҳо хоҳад шуд. худи шумо дӯстон дар ин муҳориба киро ғолиб мебинед ва чаро? метавонед фикрҳои худро дар комментария нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.